ассалому алайкум дӯстони азиз ва меҳмонони канали Тридочинки. Шод ҳастам, ки боз ҳам бо мо ҳастед ва видеои навбатии моро тамошо карда истодаед. Дӯстони азиз, ин видеоро ман аз корвон тарафи Мираж ва поёни ҳафтум дарвоза дохили бозор не, аз поёни ҳафтум дарвоза магазинои нав ҳастанд. Аз амуҷа ба навор гирифтагӣ ҳастам. Агар касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед, биёед бинед ва агар писанд омад нарху навош харидорӣ намоед. Иҷада ман мехоҳам барои шумо поҷомаҳоро нишон диҳам, яъне ласина ё ин ки брукҳои занонара. Иҷа ҳам большмерка ҳаст, ҳам маламерка. Размерҳои калонам ҳаст, размерҳои майдаям. Бинед, инора материалҳошон маечнияй. Марҳамат. Поёношон турай. Бисёртар хоҳиш мекарданд, ки ҳамин чиза ба навор гиред. Ина бинед, сафедчам ҳаст барои ҳоҷиҳо. Агар хоҳед, аз ино гиред. Нархҳои ино сар мешава 40 сомон, 45 сомон. Нархи донааш, нархи оптумуш арзонай бо. Метавонед нависед, бо ман мефаҳмонам. Касоне ки мехоҳанд, ки ба Русия мо доставка кунем, пас ба намин рақамҳое, ки дар рӯи экран ҳаст, нависед, ман бопурратар мефаҳмонам, ки чӣ тавр мо ба шумо доставка мекунем. Иҷада ҳаст якчанд паплино. Хостум ба шумо нишон диҳам. Ана ин намуд паплин. Материалаш вале паплини тозаи хушрӯ нест. Нархошон 100 сомон, 120 сомон. ҳозир ман нархи донаша мегӯм шумода. Касоне ки оптун мехоҳанд, пас нависед, бо мефаҳмонам нархи оптумуш чанд сомай. И куртоҳо истеҳсоли Бишкекан, то размери 50-52 доранд, вале размерҳои Бишкек ваяй маламеркай. Турки боре калон нестай. Бишкек, Узбекистон размерҳошон майдаяй. И тарафта бо ҳаст дигар хел паплино. Чӣ хеле гуфтам, ҳамаи ҳаминое, ки ҳозир нишон додам, ино ҳамаш нархошон 100-120 сомония. Нархи донаш. Бе почаян, танҳо курто хучон. Анаи боло ҳам ҳамин нархай 100-120 сомон. Иноям паплинан, вале паплинои доинг нестанд. ғафсай паплиношон, вале доинг нест. Ана гулҳошона бинед, ҳархелай. Поёношон бо намхе гипюр оро дода шудагиай. ҳам паплини гулмайда ҳаст, ҳам тигр ҳаст. Кадом намуде ки мехоҳед, занҳои азиз, ҳаст барои шумо. бо дигарошам нишон медиҳам, то охира тамошо кунед. Бо паплинои доингам ҳаст. Аз анамин бардови сар карда то дигараш, ки ман нишон додам, бардови фиолетовый и чӣ дора, вишивка дора. Нархи 140 сомон. Нархи донаш чӣ хеле ба мо гуфтанд. Вале анамин бардовую анамун фиолетове, ки нишон додам аднатонию, ино сифаташон нағзай. Иноям размерашон то 50-52 ай. Большмеркай калон нестанд. нусхаи атласиям ҳаст ду намуд. Инчунин бо даринҷа нахе платьяҳо аст барои духтарако, барои шахсоне ки анамхе притайлни куртоҳоро дӯст медоранд. Намхе платьяҳо ҳаст. Иноям ино гирбишин боренаи материалошон. Паплинишам ҳаст, гирбишинишам. Шумо анамин фасонша нигоҳ кунед. Миёнаш резинка омадагиай, пешаш кристианка барин. Остиношон анам хел парпарак омадагиай. Нархи амам хел нархи донада 140 сомон. Бо арзон мешава ҳангоме ки оптум мегиред. Аз ин намудо ман нишон дода будам, бо ҳозир якчанд ваи дигаш ранги дигаш омадагӣ ҳастай. Хостум ӯ рангам барои шумо нишон диҳам. Ино донада 160 сомон, оптум бо арзон мешавад. Пештарак видео карданамда 150 сомон буд. Вай рости гап аз дигар дукон буд. И бошад бо анам хеле. Шояд и вайш дигар бошад, моделиш дигар бошад.
ана инаму дошт боша паплини доинган. Дӯстони азиз, куртои хушрӯ калон балшимерка то размери 54-56 гуфтан ҳаст. материалаш ғафсаки хушрӯи доингай дариҷа 3-4 гул дора. духтчам духти хушрӯи дӯстони азиз. марҳамат дар Тоҷикистон бошед омада бинед, ин нусхаи туркияи духтошон. куртои туркира нусхаошунай. нархи паплини доинг бошад 150 сомонай. на марҳамат сенамуд бидаиҷада. агар хоҳед метавонед ба мо нависед. чӣ хеле ки гуфтам доставка мекунем. инам хеле безрукавка ҳаст. ин то размери 52. нархи безрукавкаи тобистона. нархи 100 сомон. пешаш бо амхи брошка кати оро додаштагиай. хулас дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯз.